дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. эъломи замони оғози озмуни миллии тоҷикистон ватани азизи ман. пойгоҳи 201 русия дар тоҷикистон рӯзи зафарро таҷлил кард. дар Бадахшон аз номи Раҳимзода ба милисаҳо медалу мукофоти пулӣ тақдим шуд. имзои протоколи нави марзии тоҷикистону қирғизистон дар шаҳри Ош. манежа матни суруди зани рус барои Евровидение 2021-ро иваз кард. ба гузориши радиои тоҷикии садои Хуросон ба нақл аз вазорати фарҳанги тоҷикистон имсол аввалин марҳилаи мусобиқот дар минтақаи вилояти Суғд оғоз мешавад ва то санаи 23 июн дар 18 шаҳру минтақа идома мекунад. ҳамчунин санаи 17 май то 21 июни соли ҷорӣ дар 25 шаҳру минтақаи Хатлон ва аз 20 май то 23 июн дар 13 шаҳру минтақаи вилояти Бадахшон идома хоҳад дошт. озмун дар 4 минтақаи шаҳри Душанбе аз 20 май то 8 июн баргузор мешавад. озмуни тоҷикистон меҳмани азизи ман бо дастури президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба муносибати 30-юмин солгарди истиқлолияти кишвар ва бо ҳадафи шиносоии истеъдодҳои ҷадид дар мусиқӣ, афзоиши маҳоратҳои касбӣ дар навозандагӣ ва интихоби беҳтарин оҳанг баргузор мешавад. хизматчони пойгоҳи низомии 201 Федератсияи Русия ки дар Тоҷикистон мустақарранд 76-мин солгардии ғалаба дар ҷанги бузурги ватаниро ҷашн гирифтанд. хабар медиҳад хадамоти матбуоти округи ҳарбии марказӣ. фармондеҳи ин созмон полковник Сергей Горячев ҳангоми чорабинии тантанавии ҳайати шахсиро бо 9 май табрик гуфт. дар мубориза бо истилогарони фашистӣ сарбозони артиши сурх, коргарони фронт ва партизанҳо қаҳрамонии бениҳоят фидокорона нишон доданд. имрӯз мо аз шуҷоати падарон, бобоҳо, бобокалонҳоямонро ки шаъну шараф ва истиқлолиятро ҳифз карданд ифтихор мекунем, қайд намуд Горячев. ӯ махсус корнамоиҳои собиқадарони дивизияи мототехникаи 201-ро зикр намуд. дар хотима Горячев ҳарбиёни шоистаро бо медалҳои идоравӣ, тӯҳфаҳои арзанда ва сипосномаҳо сарфароз гардонд. ғайр аз ин хизматчони ҳарбии 201 Русия барои аксияи девори хотира тақрибан 3000 акс ҷамъ оварданд. аксҳои ҷамъоваришуда бо маълумоти мухтасар дар бораи сарбозони фронтӣ дар рӯи биноҳои минтақаҳои истиқоматии шаҳрҳои ҳарбии Душанбе ва Бухтар овехта шуданд. дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон чанд нафар аз кормандони милиса барои хизмати софдилонаи содиқона бо медалҳои ҷашнӣ ва ҳамчунин мукофоти пулӣ қадрдонӣ шуданд. бинобар иттилои котиботи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон медалу мукофотҳои пулӣ ба милисаҳои ин вилоят аз номи генерал-полковник Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ супорида шудааст. дар чорабинии ҷашнӣ қайд карда шуд ки дар ин ҷанги мудҳиш зиёда аз 40 миллион одам ба ҳалокат расид ки 27 миллионашон шаҳрвандони иттифоқи шӯравӣ буданд. аз 5 то 9 май дар шаҳри Оши Қирғизистон ҷаласаи навбатии гурӯҳҳои кории топографии ҳайатҳои ҳукумати Тоҷикистон ва Қирғизистон оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатии Тоҷикистон-Қирғизистон баргузор гардид. дар ин бора хадамоти матбуоти вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар медиҳад. пас аз анҷоми ҷаласа протоколи дахлдор ба имзо расид. ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки мулоқоти навбатиро дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор кунанд, омадааст дар хабарнома. сарояндаи тоҷиктабори муқими Русия манежа сангин матни сурудаш барои Евровижн 2021-ро тағйир дод. муаллиф дар ин бора зимни нишасти хабарие гуфт ки дар Роттердам баргузор гардид. дар ҷараёни чорабинӣ яке аз рӯзноманигорон таваҷҷӯҳро ба версияи нави матни суруди Russian Woman ҷалб кард. ҳамин тавр манежа ибораро дар сатри «Шумо қавӣ ҳастед, то аз девор биҷаҳед, ба деворро рах накунед» иваз кард. пас аз саволи намояндаи васоити ахбори омма, сароянда ислоҳи нусхаи аслии композитсияро тасдиқ намуд. ман фикр кардам ки не, мо аз девор намеҷаҳем, мо барои шикастани девор омадаем. барои ҳамин ман матнро иваз кардам, гуфт манежа. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо таъсиятиву хонаободиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.